маҳлиё донишдӯсту маърифатпарвар буда чароғи меҳру муҳаббат ба адабиёт ва таърихи халқи тоҷик дорад. қариб ҳамаи асарҳои шоҳномаро аз худ намудааст. ҳосили мутолиаи китобҳост, ки бо сафҳову содагӣ шеърҳои аз худ намудаашро қироат менамояд. расида бар камол андар канораш, шуда масти зимистону баҳораш, намуда ҳар куҷое ифтихораш, ватандорон ватанро дӯст доред. чун фарзанди ғамхори оила додаракашро дастгир асту бо хоҳаронаш мададгори модар, лаёқати худро дар хамирчакуниву катбонугӣ, рақсу ҳунар меомӯзаду бо огоҳӣ ва эътимод назди мошинаи дарздӯзӣ менишинад. ӯ ҷаззоб ва дилнишин мерақсад. рақсаш ба маънии оҳанг он қадар ҷур аст, ки шавқу сурурро ба ҳам меорад. машқу тамрин нерӯи зиндагиашро меафзояд. аз ин ҷост ки маҳлиёро дар духтан завқи борик, дар хондан лаёқати суханварӣ ва дар ҳама амалаш тахаюли рангини ӯро мушоҳида менамоем. маҳлиё ба пешвози субҳи содиқ гулҳои дилҷӯяшро менавозаду аз сурудани паррандаякони зебо илҳом ва аз пайвандону дӯстонаш самимияти зиндагиро дар меёбад.